қисми чорум. субҳи дигар дар пойтахт ҷанг оғоз шуд. ман бо азобу машаққати зиёд ба Қирғизистон баргаштам. ҳарчанд модарам намехост ки таҳсилро дар кишвари ноором идома диҳам, ишқи ту маро боз ба Душанбе овард. дигар шуда будӣ, шӯҳрати эҳтироматро ҷанг бо худ бурда буд. дар ҳар ду тарафи майдон ҳам дӯстат намедоштанд. ба ман гуфтӣ: бояд ҷудо шавем. барои ман оянда вуҷуд надорад. намехоҳам зиндагиятро барбод диҳам. маро бубахш ва фаромӯш кун. хостам худро ба оғӯшат партоям, аммо дурам кардӣ ва рафтӣ. худоё, чӣ рӯзе ба сари ман омад? дунё, донишгоҳ бароям қурбе надошт. боз аз пайи ту шудам. лек ту таҳсилро тарк карда ба зодгоҳат баргаштӣ ва ба номаҳои бешуморам посухе надодӣ. боз Шоҳин пайдо шуд. беҳзодро ба ҳолаш гузор. вай туро қурбон карданӣ нест. бирав ва бо сари баланд шавҳар кун. таҳсилро қат намуда ба Қирғизистон баргаштам. хонадориям бо бойбачае ки модарам хуш карда буд, ҳамагӣ як шаб идома ёфт. ба ҷойгоҳи худ ӯро роҳ надодам ва дару тирезаҳоро шикаста фиғон кашидам. дигареро дӯст медорам. хоҳиш мекунам, маро ҷавоб деҳ. тӯҳматам карданд ки духтар нестам. модар аз баҳрам гузашт ва аз хона ронд. ба Хуҷанд омадам, то тавассути шиносон аз ту хабаре ёбам. фаҳмидам, ки ба Москав рафтаӣ. мехостам дунболат равам. роҳпулӣ надоштам. тасодуфан бо ҷавони сарватманде ошно шудам ва ӯ ваъдаи кӯмак кард. банчаи пулро ба дастам дода хоҳиш намуд, ки пеш аз ҷудошавӣ якҷоя ба тарабхона равем. бе ягон гумони бад розӣ шудам. бароям коньяк рехт. нӯшидан нахостам. ранҷид. маҷбур гирифтам. 1, 2, 3. ёд надорам дигар. вақте бедор шудам, худро дар оғӯши вай дар рахти хоб дидам ва урёну беномус шуда. маро маъшуқаи худ сохт, вале он қадар бадаш медидам, ки ниҳону ошкор ба рағми вай фоҳишагарӣ мекардам. чизе намегуфт, фақат мезаду чанд рӯз ҳабси хонагӣ менамуд. боз фоҳишагӣ мекардам. дигар дунё бароям тамом шуда буд. ҳоло ӯ дар сафари 3 моҳаи хидматӣ аст. ман бошам дар яке аз меҳмонхонаҳо ҳар шаб бо нафаре. айш меронам, менӯшам, худро мефурӯшам. соҳибони меҳмонхона ин гуна нозанини бозоргиро рӯи даст мебардоранд. беҳзод, гуфтаҳоямро хулоса кун. зиндагӣ барои ман тамом шуда, дигар қалбе нест, то аз он меҳр ҷӯям. тез тез фикри худкушӣ ба сарам меояд. виҷдони мардӣ дорӣ? биё, фақат биёву бигӯ: маро бубахш. медонам аз хешовандони пуриқтидори занат метарсӣ, аммо боре, оҳ, як бор биё, то бори охир туро бубинам. Шоҳин агар шахси эҳсосӣ мебуд ё дигар ба ҳама чиз бо нигоҳи шоирона менигарист, шояд ба ин қиссаи пурсӯзу ошиқона аз нигоҳи дигар баҳо медод, яъне ба шабнам, ба дардҳои шабнам бовар мекард. аммо зиндагии солҳои охир ҳар шахсро водор менамуд, ки ба рӯзгор аз нигоҳи воқеӣ баҳо диҳад. ин гуна ба ҳодиса танҳо аз рӯи воқеият нигаристан, махсусан дар солҳои фаъолият дар сафи милиса, ӯро одат кунонида буд. аз ин рӯ ҷумлаи охирини шабнам полковникро ҷалб карду вай ба ҳама қисса чун баҳона ба ин чанд ҷумла, чун сабаби ин розгӯӣ менигарист, вале ин сабабе ки Азизов меҷуст, то рафт ба муаммои чигил бадал мешуд. мурод аз даъвати беҳзод чист? чаро шабнам ба худкушӣ даст задааст? соҷидаву падараш ба ин муаммо чӣ пайвандие доранд? ҷавони сарватманд кист? оё ин ҷавон дар ин воқеа даст дорад ё не? сараш аз андешаи зиёд гӯё варам кард. бо нияти ҳавохӯрӣ ба пешайвон баромад. алишер, ки марги беҳзод сахт таъсираш карда буд, аз паси Шоҳин баромад. чӣ будааст дар касета? сафсата,
аслан ин касета кори маро печидатар намуд. ба осмон ки пағаҳои калони барф бо шитоб мерехтанду ба сукути шомгоҳон тароват мебахшиданд, нигариста посух дод Азизов. Алишер боз чизе пурсиданӣ буд, лек садои занги телефон водораш карда ба хона даромад. баъди бо телефон чанд ҷумла радду бадал кардан, полковникро ҷеғ зад. додаратон мепурсад. шоҳин ба хона баргашта гӯшаки телефонро гирифт. алло, якбора ба касе ҳарф назада ба куҷо рафтед? Янгаи бечораам рӯзи дароз ба чанд ҷой телефон карда ба зур суроғаи шуморо ёфтанд. ҳатто салому алейк накарда гуфт додараш. зани маккора лакаи дили ҳамаро ёфта янгаи азиз шудааст. ҳоло он ки ту аз ҳама зиёд вайро мешинохтӣ. ин андешаро қариб буд мелиса бо овози баланд гӯяд. аммо ин лаҳза барояш чизи дигар муҳим буд. янгат ба хуҷанд имрӯз занг зад? ҳа, қариб ним соат занг зада шуморо кофтанд. ту... лаҳзае сокит монд Шоҳин. ҳозир Соҷида дар куҷост? дар хона занҳои бисёр аз деҳаҳои ҳамсоя омадагӣ. гӯш кун додарҷон, ман як хоҳиш дорам. иҷро мекунӣ? бо кадом рақам янгат занг зад? бояд аниқ карда ба ман расонӣ, вале дар ин бора ба касе даҳон накушоӣ. ин кори осон. фармоишро ман навишта будам ва аз ёд медонам. ҳайратзада посух дод додараш ва рақами ду телефонро такрор кард. полковник зуд ҳарду рақамро навишта гирифт. додараш пурсид. тинҷи аст ако? охир янгам беҳтарин зане аст ки ман мешиносам. сипас хиҷолатзада илова кард. рости гап, ман аввал он касро дигар хел гумон мекардам, вале ҳозир... ҳама чиз дар сари ҳозир. ман то оши 7 расида меравам. фақат ба янгат гӯй ки ман сиҳату саломат барои қолин фармоиш додан ба хуҷанд омадам. гӯшакро монд Шоҳин, ҳарчанд медонист ки ҷумлаи охиринаш кӯдакфиребиеро мемонаду Соҷида ба он ҳаргиз бовар намекунад. субҳи барвақт Азизов телефонро пеш кашид. ба занги аввал касе посух надод. аниқтараш касе гӯшаки телефонро набардошт. чун Шоҳин рақами телефони дуввумро чид, зуд посух доданд. инҷо қабулгоҳи ҷонишини раиси ширкати тиҷоратии Гуларус аст ва мутаассифона шеф нестанд. ҷонишини раис ҳамон одами наздики Равшан Суёнқулов ҳастанд? пурсид полковник. аз писар дида боз одами наздиктар ҳаст? маҳмадоноӣ кард котиба. яъне Суёнқулови хурдӣ? ҳа, Сафар Равшанович Суёнқулов ва он кас имрӯз намешаванд. гуфтугӯро идома надода гӯшаки телефонро гузошт мусоҳиби Азизов. муайян шудани ҳамсӯҳбати дуюми Соҷида барои ӯ чизи наве надод. танҳо тахминашро тасдиқ карду бас. агар дар интизори дидор бо Сафар пагоҳро мунтазир мегашт, имрӯз барҳадар мерафт. аз ин хотир баъди андешаи тӯлонӣ рақами телефони муфаттиш Сарвар Сергеевро чид. агар дар моварои ин моҷарои охир симои Вафо Боёнович пайдо намешуд, ӯ ҳаргиз ба ин шахс муроҷиат намекард, зеро маҳз падарарӯсаш сабабгори шикасти Сергеев дар рӯзгору фаъолияти корӣ буд. чанд сол муқаддам Вафо Боёнович ин шахси кордону соҳиби саводи касбиро ки вазифаи ҷонишиниашро иҷро мекард, барои дар утоқи корияш бусидани духтаре аз вазифа сабукдӯшаш намуд. як муддат Сарвар бекор буд. танҳо баъди додани тӯҳфаи зиёд тавассути миёнаравҳо шефи калон иҷозат дод то вай боз дар ин соҳа кор кунад. аммо танҳо чун муфаттиши оддӣ. аз ҳамон давра сар карда Сергеев нисбати Ҷунайдов кина дошт ва аз ин Шоҳин огоҳ буд. Сарвар бо Самадов муносибати хуб дошт. ӯро чун донандаи касби хеш эҳтиром менамуд, ҳарчанд домоди душманаш будани полковник байни онҳо садди ноаёне мегузошт. чанд бор вай ба Шоҳин ишора карда буд ба ин маънӣ: ту бе мӯйсафедат ҳам обрӯи худро дорӣ. ин ишора бас буд то Самадов ба ӯ эҳтиром пайдо намояд, зеро миёни ҳамкасбонаш кам буданд онҳое ки вайро чун Шоҳин Самадов эътироф менамуданд. фурсате расида буд ки полковник ба душманони падарарӯсаш рӯи ниёз орад. як ишора бас буд ки муфаттиш мақсадашро фаҳмад ва ҳангоми онҳо дар қаҳвахона вохӯрданду Азизов ҳама ҳодисаро бо ҷузъиёташ қисса намуд, Сарвар ҳатто ба ҳайрат наомад. рост ба чашмони ҳампешаш нигарист. маълум мешавад ки ту алайҳи падарарӯсат
бархестанӣ ҳастӣ? шоҳин лаҳзае сукут кард ва баъд дудила посух дод: ҳамин тавр хулоса намудан мумкин, вале барои иштироки ӯро исбот намудан далелҳои асоснок нестанд. танҳо агар мантиқан фикр кунӣ, баъзе лаҳзаҳои шубҳанок ба назар мерасад. мӯйсафед одами хатарнок аст. барои манфиати худ аз чизе рӯй наметобад. маслиҳатгарони оқилу пухтакор ҳам дорад. рамуздорона ба Шоҳин нигарист мусоҳибаш. соҷидаро мегӯӣ? андеша кун дӯстам, пеш аз бо думи шер бозӣ кардан биандеш, ки дар даст шамшер дорӣ ё на. метарсӣ сарвар? Не, ман кори худро хуб медонам ва бо он ки аз кор меравам, дар кӯча намехоҳам монд. ҳампешаҳои зиёди ошное дорам дар ҷумҳуриҳои дигар, ки бароям кор пайдо мекунанд. аммо ман аз оқибати амали ту меандешам. охир аз полковникӣ то генералӣ як қадам. генералӣ ҳам масхара шудааст. кафид полковник, вале зуд аз гуфташ пушаймон шуд, чунки дар давоми 5 соли фаъолият худи вай бояд аз дараҷаи капитанӣ боло намебуд. яъне ту аз роҳ гаштанӣ нестӣ? бале. хуб, агар ин тавр бошад, биё таҳлил кунем. кадом воқеае падар арӯс ё занакро бо Беҳзод мепайвандад? шабнам барои чӣ бошад, ки баъди 8 сол ёд аз Беҳзод карда ӯро даъват мекунад? бо омадани Беҳзод духтар худкушӣ мекунад. ҷавон бошад, зери мошин мемонад. ҳама ин ба ягон ҳодиса вобаста. Сергеев муддате хомӯш монд ва баъд қадаҳи холиро боз пур намуду бо як нафас холӣ карда онро сахт ба болои миз зад. ду чиз ба назари ман шубҳанок аст: худкушии духтар ва тасодуф будани марги ҷавон. ба марги Беҳзод ман худ шоҳид будам, эътироз кард Азизов ва якбора чизе ба ёдаш омад. исто, вақте ман ба меҳмонхона даромадам, мошине монанд ба мошини Беҳзодро пахш карда он ҷой буд. бо дидани ман ронанда бо суръати тез дур шуд ва берақам буданаш таваҷҷӯҳи маро чун одати касбӣ ҷалб сохт. лек ин ҳам метавонад тасодуф бошад, ғамгинона гуфт полковник. не, тасодуф нест, ангушт боло кард сарвар. танҳо сафар дар шаҳр BMW X5 дорад ва ман ягон бор бо мошини берақам ӯро надидам. маълум мешавад, ки баромадани Беҳзодро мепоиданд. як асрори муҳим кушода шуд: Беҳзодро куштанд. вале агар мантиқан биандешӣ, суоли аҷибе пеш меояд. онҳо аз куҷо медонистанд, ки Беҳзод масти лояқил берун мебарояд? ва аз ҳама муҳим, чаро ӯро нобуд карданд? чаро барои нобуд карданаш маҳз шабнам истифода шуд? агар ҷавонро бо сабабҳои ба худаш вобаста, бо сабаби донистани кадом асрори кӯҳнае куштан мехостанд, бояд дар Москав нобуд мекарданд. ҳам осонтар ва ҳам бехавфтар буд. 2-3 сум ба ҳар калабури кӯча медодӣ, вай Беҳзодро дар Москав аз миён мебардошт. касе аз муфаттишони рус аз марги кадом марди кори тоҷик бариқат намеомад ва барои сабабҳои онро донистан майна об намекарданд. ин куштор то омадани ман ба Хуҷанд таррезӣ нашуда буд. агар не Соҷида бо ҳар роҳ ба сафари ман монеъ мешуд. пас нақшаи куштор баъди ба ин шаҳр омадани ман кашида шудааст, илова кард Шоҳин. як лаҳза хомӯш монд Сергеев ва ниҳоят бо овози паст дудила афзуд: шояд дар ин моҷаро ду қувва бошад. қувваи аввал Беҳзодро ба Хуҷанд бо кадом мақсаде меорад ва бисьёр мехоҳад ӯ бо шабнам вохӯрад. қувваи дуввум инро намехоҳад ва монеаи вохӯрӣ шуда духтарро мекушад ё вайро пинҳон намуда дар бораи худкушиаш овоза паҳн мекунад. ҷустуҷӯйро аз дурӯғ ё ҳақиқат будани марги шабнам оғоз мекунем, гуфт полковник. бале, фақат кӯ акси шабнамро ба ман деҳ, шояд дар куҷое дида бошам. охир шаҳр хурд аст ва ман хотираи мустаҳкам дорам. Шоҳин акси ҷавонии шабнамро, ки аз ҷайби Беҳзод гирифта буд, ба сарвар дароз кард. муфаттиш лаҳзае ба сурат бо диққат чашм духта бо овози баланд нидо дод: худоё, ин котибаи сафар! ҳа, ман як бор назди вай корафтода шуда будам ва ҳусну малоҳати котибааш маро ҷалб сохта буд. чуқурчаи зери лабонаш, чашмони калони зебо.
ин ҳамон аст. саҳл монда буд ки Азизов парида бархезаду аз қаҳвахона барояд, аммо бо зурӣ эҳсоси худро фурӯ нишонд. гӯш кун сарвар, ин суратро ба ман деҳ. ман ба назди Сафар меравам. ту соҳиби телефони аввалро муайян мекунӣ ва ин кассетаи овози Шабнамро барои тасдиқ супорида далели худкушии духтарро месанҷӣ. ин барои он ки ман ҷавобро ҳамин бегоҳ бигирам. чанд $100 амрикоӣ ва кассетаро пеши Сергеев гузошта, Шоҳин суратро гирифт ва муфаттишро танҳо гузошта берун шуд. масъалаи аввале ки бояд полковник ҳал мекард, дуруст ё нодуруст будани андешаи Сергеев дар шинохти Шабнам буд. ӯ хуб медонист ки хуҷанд душанбе нест ва мардуми ин шаҳр аз додани хабар ё маълумоти шубҳанок ҳатто ба ивази пул истилоҳа мекунанд. махсусан гирифтани маълумот аз кормандони ширкатҳои хусусӣ ки шабеҳи давлатҳои хурд ҳастанд сахт мушкил буд. аз ин хотир дар қаҳвахонаи назди Гуларус таваққуф намуду пешхизмат ҷавони қадбаланде зуд ҳозир шуд. ассалому алайкум, хизмат ако. 100 грамм арақи парвиз ва ягон хел газак. вақте ки пешхизмат фармудаҳояшро овард, Шоҳин ба таваккал даст зад. як чиз пурсам мумкин аст? марҳамат ако, кадом хизмат аз дасти муоят тайёр ҳастем? Азизов сурати Шабнамро назди вай гузошт. ин духтар дар Гуларус ҳоло ҳам кор мекунад? пешхизмат суратро як нигоҳ карду пас туштак кашид. шумо клиенти вай? оимчаи зур. не, ба фикрам ҳозир нест, лекин замоне буд. ташаккур. қадаҳро холӣ карда аз ҳисоб зиёд пеши ҷавон пулро партофту аз қаҳвахона берун шуд. полковник бори дигар ба хотираи Сарвар қоил шуд. муфаттиш хато накарда буд. дар қабулгоҳи Сафар духтари ҷавони ҷиддисимое менишаст. ӯ ба дараҷае дар муносибат сард буд ки сенаҳои нимӯрёни таранг, пойҳои зебои хушгилаш аз зери юбкаи кӯтоҳ касро ба шигифт намеовард. не, ин Шабнам набуд. шуморо кӣ гуфта муаррифӣ кунам? чашмони хушку беэҳсоси духтар ки мисли тугмаи сиёҳ ба ҷои чашм дар лухтаки беҳисси дасти кӯдакон менамуд, гӯё қимату сару либоси Шоҳинро зуд баркаш карданд. Шоҳин Азизов, полковники милиса. аз шунидани калимаи полковники милиса духтар ҳатто дубора ба вай назар наафканд. чунин менамуд ки гӯё ҳар рӯз 10 полковники милиса назди шефаш меоянд. вориди утоқи Сафар шуд ва зуд берун омад. дароед. полковник Равшан Суюнқуловро дар меҳмонхонаи падари арӯсаш зиёд дида буд, аммо ёд надошт ки писари вайро дидааст ё не. ба дидан ҳам ҳоҷат набуд, зеро агар фарқи сину солро ба инобат нагирӣ, Сафару падараш як себи дукафон буданд. ҳамон каллаи калону шиками дамида, галстуки сахт бастаю чашмони танг, мӯи тунуку як тараф шоназада, чеҳраи сип сиёҳу рухсораҳои аз фарбеҳӣ варамида. фарқ он буд ки писар нисбати падар чолоку бардам метофт ва дар қаъри чашмони тангаш ба ҳама касу ҳама чиз бадбинӣ ҳис мешуд. битон ако, битон, ман медонистам ки шумо мебиёедтон. ин хатои аввали ин шиканба, яъне аз дубора омадани ман ба хуҷанд огоҳӣ дорад. дастони мулоими занона ва пурпашми ӯро фишурда истода ба худ гуфт Шоҳин. мақсади омадани маро ҳам медонед ба фикрам? ҳа, фоҷиа ако, фоҷиа. ҳамон бегоҳ ронандаи аблаҳ мошини хизматиро баъди кор ба додари алкашаш додааст. вай сурати баланд қати омада одами худаша ба таги мошин партофтаро надида гузашта рафтааст. афсӯс, сад афсӯс. шумо огоҳ будед ки беҳзод духтареро бо номи Шабнам мекофт ва он духтар дар ширкати шумо кор мекард? не, кофтанашро намедонистаму вай духтарамо бо хоҳиши домуло аком падарарӯси шумо ба кор гирифта будем. ҳоло Сафар забон хоиду полковник чунин эҳсос кард ки боз дурӯғ мегӯяд. аз шунидани хабари ногаҳонӣ дар ҳайрат афтуданашро зоҳир накарда боз суол дод. ҳозир он духтар дар куҷост? росташа гӯям намедонам. вай бадгашт буд. ҷавоб додем. умуман падар арӯси шумо Вафо Боёнович намебуданд, мо ӯро ба кор намегирифтем. аммо шумо намедонед барои чӣ Вафо Боёнович барои духтар ин қадар ғамхорӣ мекарданд?
додани ин суол аз ҷониби Азизов хатои сахт буд ва Суёнқулови хурдиро якбора ҳушёр кард. яъне ба вай маълум гардид ки Шоҳин бисёр чизҳоро намедонад ва хоҳони донистан аст, вале бояд ба суол посух медод, шубҳаи пайдо кардаашро ниҳон медошт. аз ин хотир сохтакорона табассум намуд. гуфтам ку оимчаи бисёр маишатдӯстдор буд ва ҳам хеле зебо. калимаи охиронро Сафар бо лакнат ба забон овард. Вафо Баёновичро ҳам шояд хуш меомад нозу адои вай. ин андешаи Сафар дурӯғ буд. полковник худ ба ҳайрат меомад ки чаро падарарӯзаш бо ин қадар фисқу фуҷур дар роҳбарӣ нисбат ба ҷинси латиф ҳисси бадбинӣ дорад ва ҳамеша дуриро аз эшон авло медонад. шиораш ҳам аҷиб буд: муносибат бо зан шикасти аввалин дар роҳбарист. дар ин масъала асрори нокушодаю чигилу саргиҷкунандае пайдо гардид ва дар сирри чӣ будани он бояд андеша менамуд. аз ин рӯ Азизов чун эҳсос кард ки Сафар дигар ба ӯ бо андеша сухан хоҳад гуфт ва бештари он дурӯғ хоҳад буд, идомаи суҳбатро бефоида дониста хайрухуш карду баъди ҳазор хаёл ба хонаи амаки Алишер омад то занги телефони Сергеевро интизор шавад. овози Сарвар дар гӯшии телефон ба Шоҳин як қадар изтироболуд менамуд. мо бояд вохӯрем. ба назари ман чунин менамояд ки телефони туро касе гӯш мекунад. дар ҳамон қаҳвахоне ки имрӯз мулоқот доштем. пас аз ним соат ман дар он ҷой мешавам. гӯширо монд Сергеев ва Шоҳин гумон кард ки дар ким куҷои дигари шаҳр шахси саввум ҳам гӯшии телефонро гузошт. вазъият лаҳза ба лаҳза печидаю хатарнок мешуд. ягон маротиба полковник дӯсташро ин гуна хавотиру саргум дар андешаҳои хеш надида буд. Сарвар мисли чӯпоне ки гургони гушнаро рӯ барои худ мебинаду дар даст ҳатто асои чӯпонӣ барои ҳифзи хеш надорад, ваҳшатзада менамуд, вале бо ин ҳама кӯшиш дошт ки худро ба даст гирифта оромона сухан гӯяд. соҳиби қонунии хонае ки Соҷида ба он ҷой занг задааст, Шабнам Абдусалимова мебошад ва ҳамсояҳо чанд рӯз боз вайро дар хонааш надидаанд. суроғаи хонаро навис, бояд ба он ҷой равӣ. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.